ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи иди саиди рамазон муборак бародарои як бор дига ҳама шумода худованд сарсолатон кунад нигаҳбонтон боша аллоҳ. Бародаро якду сухан мекунам дар бораи кури намак одам. ма дар ҳамин ҳаёт аллоҳ шоҳидае ки ман ягон зотда бадӣ накардам, ягон намуд одамда кори бад накардам. ай дастам омадагира иншааллоҳ мекунам, ёрдам мекунам. не ки одамои намефаҳмидагиш мехезам гап мекунам, не якай рустам туф бародар охай ман чени зӯрастам, ма иншааллоҳ ба чени зӯрум расидан ма ягон гапи зиёд намезанам. никсошто ман медорам комментария да мехонам ҳар пусти шухти дами ни кчо одамо гап задистиан ку бародар илтимос як тадбир бро рӯ парум гап зан, як тадбир рӯ парум гап зан. валлоҳ чӯам хеле мекунед шумо? читон мераса ҳамин коро? чӣ дар кори ҳамин гапи зиёд? бас кунем ба номи аллоҳ айба. мусулмон мардум ба номи худо хеле меқаписартаку сарта дард мегирад. чӣ дар кори ҳамин гапи? тоҷик зур нестай. ман любоҷу дар ҳамин тоҷик зур намешавад. тоҷик зура дар сари як тоҷик камбағал меравад зурӣ мекунад. чува намераванд дар пеши ягон миллати дига бигӯянд мо тоҷикему гаринем. фақат ба сари тоҷик хича зура, барои тоҷик худа зура. дига миллат дар ягон душавик нестай ки бирава гап зан. баса ба номи аллоҳ қасам. ай бай ба худо. дига одам нестан мерен тоҷикои хутона яча як гап мезанем чӣ мекунем. ай қафуранг бевову занакори гапи гапча карда вайла как негодяй. ай бай ба номи аллоҳ, ай бай, ай ба номи худо қасам хӯрдесам, ай бай. фикри мардантона намекунед шумо? фикр намекунед ки як мембаренам хеле ба ҳамин ҳаромитон мембарен. ба худо медора изо мекашид. эфир да ҳама духтари тоҷика ё ки дигаву дигаша фалон бемагунша бачаи тоҷикаранги бево гавзестан. ай бай ба номи аллоҳ бас кунем бародарои илтимос. ҳамин корона лозим чӣ мезанам илтимос мекунем ҳама бас кунем. ба худо намезе ба мо халқи тоҷик даи коро. бача бас кунем ба худо. ай бай дига миллатҳо мебинам. ман ҷурон бисёрам билад дига натсиян мешинам мегӯянд русик шо происходит, мегӯяд все твоя земляки. вале ман мешинам хаб мекунам. гап намеон ки ман бибирам омада бигӯм не братан ту чӣ с ума сходиш билад. неки реально аст ҳамин чизо мо дига гап зада наметонем ки багем хай мо фалонем мо ё бемардонем ягон чида гап задан уже дига намешава гап зада бародаро. басай ба худо. ай намедонам боқӣ дар амони аллоҳ зиндаву саломат бошед.